Пока я с тобой молчу, я обращаюсь к тебе, друг мой. Как тебя там зовут? Баха Джалолов, Диловар Сафаров, Фарух Кинг. Я к вам ничего личного, претензий никаких не имею, ребята. Вы сегодня, Нурулло Алиев также, вы сегодня лидеры общественного мнения. Поймите меня, Лоик Раджабов, Мухаммад Наимов, Далер Спорт. Вот те люди, которые крутятся в социальных сетях. Вы сегодня лидеры общественного мнения. За вами сегодня следят молодежь. Вы сегодня по факту источники независимой информации. Я вас прошу, вы можете хотя бы раз встать своими действиями, как у нас говорят, баамал дабари барударотон метонен хеста. Можем встать рядом со своими братьями в словах, со словами, с действиями и показать, что мы едины. Бомаме просимасмо шмо, мардум, нанг номус дар мову шмо мондас. Чӣ бояд шава ки мову шумо садо баланд кунем? Ман намефаҳмам. Чанд нафар бояд зиндонӣ шава, бимбира, бикушанаш ки мову шумо садо баланд кунем? Ман намегум ки бирен инқилоб кунен, мара дуруст дарк кунен. ҳадди ақал садо ба воситаи навор, пикет, митинг, обращения, яъне муроҷиат ба ҳамин ҳукумат ки бас аз зулм, бас аз зиндонӣ, бас аз рабудан, бас аз куштан, бас аз амалиётҳои ғайриқонунӣ дар Бадахшон, бас аз дар Бадахшон ягон ҷинояткор нест ғайр аз шумои касифое ки ду мошид мардума на тамос, на интернет метен, на ҷои кор ҳаст, на нони хӯрдан ҳаст дар уҷа. Мардум гушнава ташна гаштестаед 2 моҳ. И шумо ҳастед ҷинояткори аслӣ. Кани ҳамун садо мардум, чаро мо садо баланд намекунем? Бо ман мепурсум, чӣ бояд шавад ки мо ва шумо мо шавем? Чӣ бояд шавад? Ман намефаҳмам. Ки бояд аз осмон бифарояву ма ба тира бага, эй, бихе охӣ, гап зан охӣ, садо баланд ку охӣ. Илтимос, хоҳиш як бародари шумо, касе ки саҳифа дорӣ, касе ки мардум тира гӯш мекунанд, имрӯз ба ту шояд фарз боша ки бихезӣ аз ин мардуми мазлум дифоъ кунӣ. Ин мардум моро дига намебахша. мо дига ин мардума сарҷамъ карда наметонем, агар хомӯш бошем, агар фақат дар комент бинависем ки ана шерои нар, ана шуҷоъ, ана ба пеш, ана фалони бесмадони. На, имрӯз вақти амал омадааст. Амал боз мегум, ман намегум ки бирен шумо кадом инқилоб бикунед. Бирен имрӯз дар бари Маҳмадбоқир бесен, дигар минтақаҳои Бадахшон, Ванҷ, Дарвозу, дигар минтақаҳо. Ман хоҳиш мекунам имрӯз муттаҳидиро дар назди Маҳмадбоқиров нишон битед, дар назди мардуми Бадахшон нишон битед. Агар ишам натонен, навор бардорен, навор кунен ки бас аз зулм. Равен пикет кунен, митинг кунен. Журналист, рӯзноманигор, интеллигенсия касе набошӣ. Ман аз шумо эҳтиромона ҳамчун як бародари тоҷики шумо. дар ҷои паст гуфтем, дар ҷои баланд гуфтем, дар ҷои нороҳат карда бошем, ман аз такотаки шумо узр мехоҳам, вале имрӯз ҳолате ки ватани мо ҳаст дар як ҳолати эҳсосотӣ қарор дорад, дар як ҳолати хатарнок қарор дорад, ватани мову шумо. Ва имрӯз вақти ҳарфҳои мулоим ба назари ман ё ин ки ба гуфти рӯсо сисюкуца ин вақта надорем. дуруст бифаҳмед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Имрӯз вақти бедории мо ва шумо аст. Вагарна мо ҳамамон мемирем. Яъне ҳамамона мекушанд ва ай дасти ягомтмон ягом кор намеояд ва ҳамин идома додан мегирад. Имрӯз Раҳмонов, фардо Рустам, баси фардо яктаи дигаш. Ассалому алайкум.